нафари хуштолие ки ғолиби навбатии лотареяи фаврӣ гардид, соҳибкори ватанӣ Абдулҳаким Камолов истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе мебошад, ки соҳиби 70 000 сомонӣ гардид. ин ғолиб дар ҳақиқат мухлиси асосии лотареяи бурдноки фаврӣ будааст, зеро Абдулҳаким дар ҳар бозӣ аз шавқу завқ нисбати лотареяи фаврӣ миқдори хеле зиёд аз ин чиптаҳои бурднок харидорӣ мекардааст. бахт барояш як ё ду бор омад накард. маротибаи сеюм аз нуқтаҳои фурӯши лотареяи фаврӣ дар назди бозори Мергон 5-6 дона чипта харидорӣ мекунад ва тақдираш баландӣ карду ба орзуяш расид. хуб ҳамин одам ёд аз мо лотари харид мекард. охирон бор омад 6 лотари фаврӣ харид ва соҳиби шоҳиҷоиза гардид. мо хурсандем ки боз биёд харад, соҳиби шоҳиҷоиза гардад. қаҳрамони бурд имконияти тамошои барномаро аз шабакаи Сафина пайдо карда натавонист. баъд аз баромадани рақами мушаххаси чиптаи бурднок, онро тариқи саҳифаи иҷтимоии Facebook ва Instagram маъмурияти ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Автолото паҳн менамоянд, то нафароне ки фурсати тамошо кардани барномаро аз телевизиони Сафина надоранд, аз ин сомонаҳо тавонанд ки рақамҳои чиптаҳояшонро муқоиса намоянд. Абдулҳаким баъд аз тамошои барнома аз саҳифаи расмии лотареяи фаврӣ мушоҳида намуд, ки рақами дар экран пайдо шуда ба чиптаи дар дасташ буда мувофиқ омадааст. ҷоиза бо тантана дар назди бозори Меҳргон ба соҳибаш супорида шуд. як чанд бор ҳамин лотарея дар ин дари бузург харидам. харид бурд намекардам. ин ду фақир ҳамин аз 6 дона харидам, ки ҳамин интернет тамошо кардам, ки лотареям бурд карда. рафтам додам ман ва тасмим гирифтам, ки як қисми маблағро ба мактаби интернати Чорбоғ ва Майбон хайр кунам. беҳтарин амали хайрусахо дасти ёрӣ дароз кардан ба ятимону бепарасторон нафарони ниёзманд аст. пеш аз буридани чипта Абдулҳаким ба ёру дӯстонаш мегуфтааст, ки агар бурд кардам нисфи пулро хайр мекунам. инак қаҳрамони бурд тасмим гирифтааст, ки аз ҳисоби маблағи бурди худ ба муассисаи давлатии Маркази миллии тавонбахшии кӯдакони маъюби Чорбоғ кӯмаки моддӣ ва як қисми дигарашро ба оилаҳои ниёзманд хайр кунад. аввало миннатдории худро ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мерасонам, баъдан ба чунин шахсони саховатманд, ки имрӯз аз тарафи як соҳибкори ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамон ки ба як чанд нафар шахсони дорои имконияташон маҳдуд кӯмаки молиявӣ расонида шуд, миннатдории худро ва миннатдории Кумитаи Миллии Паралимпии Тоҷикистонро ба ин шахс мерасонам. ёдовар мешавем, ки бозии лотареяи фаврӣ моҳи 2 маротиба рӯзҳои шанбе тариқи телевизиони Сафина соати 19:15 пешниҳоди бинандагон мегардад ва ғолибонро муайян месозад. мо шуморо интизорем, ҳар яки шумо метавонед ғолиб боед. саломат бошед, табрик мекунем. саломат бошед.